اینجا من هستم پاریس از کانال یحیی تاجیک ساموی تیوی екатеринбург در خدمت شما از شهر ما باری دارم که دوستان عزیز این نوار با پورگی برای شما محصول شدگی است و با دیگران هم این نوار رو میفرستونید و لایک باشاتم میزنیم ابونه شدن رو فراموش نمیکنیم. برادران عزیز در چلدختران بو هسته یک مغازه خصوصی کوهسار میدرویم از با پورگی تماشا میکنیم در نشه مغازه شما. اینا برادران عزیز саломат бош бародарҷон. Ин майка футболка ҳам дориён галстук барои мактабачаго. Чира бисёртар мегиранд дар ҳамин ҷа? Чӣ савдо мешавад бисёртар хубтар? Хӯрока дига ҳеҷ. Ҳамин хӯрока чӣ мисол? Қанд, руған, чой, макарон. Ҳамин чизо бисёртар меравад? Бале. Ва чӣ хеле нархи наво? Қимати арзонай? Мешавад созай. Созай. Либоса ҳам доред, а? Калуш, кавшаш. На холодильнике там чи астая? Гӯшт пӯст. Мороженое. Я бародарон азиз чеснок ина продукт ҳам ҳастая. Калуш. Калуш астая. Калуши 6, 7, 8, а? Зинда бош. И яка да чилдихтарон, а? Кислок чилдихтарон да дохил меша. Я бародарон. Акай Муҳаммад. Ҳамин хел ягон дафтар. Ҳамин хел ягон дафтар ручка. Канали мо я таҷик самбои тв екатеринбург. Мо аз шаҳри Екатеринбург омем ина чилдихтарона магазиношам, кӯчаҳошам, қишлоқошам ба пурагӣ наворбардорӣ кистем. Ки мардуми ғариб бибинам. Ки мардум дар ҳамин ҷам ободӣ дар ин кӯҳсорам бошо ободиё. Бародарам бо дар ин парам магазин доштай. Магазини чилдихтарон. Ана ин магазин чиста магазини ҳамин чилдихтарон ҳамин аз начиту? О, баракалло. Ина магазини чилдихтарон бародаро. Канали я таҷик самбои тв екатеринбург ина дар меҳмонии шумо. Ина тамоми намуди нӯшокиҳо ҳаст, а? Спиртной ҳам дорӣ, надорӣ? Нест, а? Иҷозат нест, а? Дар инҷа намешавад. Виҷдон намебарвонад. Ҳай бародаро ина дисин дар инҷо кавш муза оҳ бача оҳ бача чанд пул бидаи қамчин чиз медани бача и зинаи чия ҷанах болои аст намемонад қанди қанфи чӣ хеле нархи навош мегирам? Мегирам иҷо арзонае, а? И бача. Ина чӣ то мефаҳмо? Саломат бош. Ҳама чӣ ҳаст. Зинда бошед. Ку бачаҳои ғариб, бачаҳои Россия як привет гӯ. Салом бачаҳои Россия, бачаҳои ғариб. Зинда бош. Ҳама зинда бошед. Кор ҳаст охи, а дар ватан? Шидеста. Хай биги охи. Дӯстони азиз. Ва мо да набегири гарила тока мешавад. Гарила. Мо да ягон вампир шаб биги охи. Бародаро я ови гирифтем инҷа бо гарилам будай. Да ҳамин ҷам касе бо жилани гарила дора, ина гарилам будай. Инҷа бо хеле техникои конкретни технико будай будай инҷа дидем. Ҷора раҳ па маҳкам шава. Чита пича мебурам. Гарилара. Garila ra.